салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам каме ҳам бошад бо шумо дар бораи бозори криптовалюта суҳбат кунем, чунки якчанд вақти охир аст ки бозори нузулӣ аст, яъне бозори хирсон аст, яъне фақат рӯзҳои сурх ва свечаҳои сурхро мо мебинем, ки ин нишон медиҳад, ки нарх поён рафта истодааст ва дар ин гуна ҳолатҳо чӣ бояд кард, то ин ки активҳои худро ҳифз кард ё ин ки маблағҳои худро аз даст надиҳӣ, чӣ корро анҷом додан лозим. Ман якчанд версияҳоро барои шумо пешниҳод мекунам ва шумо аз инҳо хулоса мебароед. Ин гуна аст, ки бозорро ҳеҷ кас наметавонад гуфт 100% ки чӣ мешавад аҳволаш. Танҳо гуфта мешавад якчанд версия ва аз ҳисоби ҳамон версияҳо инсонҳое ки актив доранд худашон хулоса барорӣ карда худашон пулҳои худро ҳифз мекунанд. Ба умеди ҳеҷ шахси дигар шудан лозим нест, чунки 90% мардуме ки шуморо даъват мекунад ба ягон чизе даъват мекунад, ки барои ӯ фоида аст. Барои шумо фоида будан ҳеҷ инсоне барои шумо даъват намекунад. Ба ҳамин хотир ман версияҳоро пешниҳод мекунам ва шумо аз инҳо хулоса барорӣ мекунед, ки чӣ аз инҳо барои шумо хуб аст. хоб, ҳоло мо якчанд ҳолатро дар бозор нигоҳ мекунем. Аввалин ҳолат ин ҳолати ҳозираи худи биткоин чӣ гуна рафта истодааст, мо нигоҳ мекунем. Дӯстон, мо дар ин ҷо вақти якрӯза не, балки вақти якҳафтаи аввал якрӯзаро нигоҳ карда суҳбат. Аз рӯи вақти якрӯза агар мо нигоҳ кунем, тақрибан ҳудуди як моҳ аст, ки нарх аз $126,000 ба аллакай $80,000 фаромада аст, яъне хамида аз арзон шуда аст. Акнун мо вақти якҳафтаинаро гирифта барои шумо таҳлили мавҷӣ мекунем, ки дар таҳлили мавҷӣ чиро мебинем. Дӯстон, агар мо таҳлили мавҷӣ кунем, дар таҳлили мавҷӣ дида мешавад, ки аллакай биткоин 5 вална ба боло рафтааст. Чӣ хел нигоҳ мекунем? Ҳоло барои шумо мефаҳмонам. 5 валнаро интихоб мекунем. Нигоҳ кунед дӯстон, аз лаҳзае ки биткоин ба қаъри пасттарини охирон расидагӣ буд, як вална боло рафт, ин ҳудуди $73,000, баъдан то ҳудуди $50,000 поён рафт ва баъдан то ҳудуди $109,000 боло рафт, сеюмин вална, баъдан то $75,000 фаромад ва чорумин будим ва панҷумин бошад ҳудуди $126,000 аст. хоб, баъди оне ки $126,000 боло рафта, аз ҳамон 126 мо фақат мебинем, ки бозор ба поён рафта истодааст. Агар мо аз рӯи таҳлили якҳафтаи нигоҳ кунем, бояд биткоин коррексия кунад, коррексияи ABC. Коррексияи ABC аз ҳамин 126 шурӯъ мешавад, яъне аз ҳамин лаҳза 126 ҳисоб мекунем коррексияи А агар то ҳамин 80 ёки 78 бошад, баъдан як маротиба тарафи боло меравад то ҳудуди 105 шояд 103 шояд 100, баъдан аз он ҷо ба поён мефарояд то ҳудуди 49 ва ҳатто метавонад 49-50 ва ҳатто метавонад то 30 чанд ҳазор доллар фарояд. Инро мо гуфта наметавонем ахириш чанд аст. Вақте ки қуллаи баландтарин дар солҳои пеш расидагӣ буд, аз он қуллаи баландтарин, хоб, тақрибан биткоин нархи худро 77-78% аз даст додагӣ буд. Яъне дар вақти коррексия кардан 77% ё 78% нархаш паст шуда буд. Ва аз ҳамин қуллаи 126 ҳисоб мекунем 78% то чанд мешавад? Тақрибан $30,000. ин аввалин версияе ҳастае, ки метавонад биткоин ин корро анҷом диҳад. Но ин 100% нест. Метавонад аз ҳамин рӯз шурӯъ карда то $140,000 то $250,000 то $200,000 боло равад. Инро мо гуфта наметавонем, чунки бозор дар дасти ягон инсонҳо нест, ин тағйир ёфта меистад. Аммо мо версияҳоро барои шумо гуфтем, ки пешниҳод мекунем. Ин аввалинаш. Дуюмин, хоб, метавонад то ҳудуди 50 ё 68 фарояд ва баъдан боло раҳод. Агар имрӯз биткоин аз ҳамин 80 сар карда шурӯъ ба боло кунад, дар қуллаи 70% дигар метавонад боло равад, яъне $140,000 дар хати тренд барои задан то $140,000 метавонад шавад, нархи ӯ қимат шавад. Аммо мо вақте ки
коррексияҳои пешинаро нигоҳ мекунем. Барои мисол коррексияи ин замонро агар нигоҳ кунем, 33% арзон шуд ва баъдан коррексия ба боло дод. Боз ҳамин ҳолат шуд, 32% арзон шуд ва боз ба боло нархаш боло рафт. Ва агар мисли ҳамон гуна бошад ва ҳоло бошад 36% арзон шудааст ва метавонад аз ҳамин рӯз шурӯъ карда ба боло равад. Инро мо гуфтан наметавонем ҳеҷ чиз, но ин имконият дорад. Ҳоло мо сайти CoinMarketCap медароем. Аз ин ҷо якчанд ҳолатҳоро нигоҳ мекунем ки аз ин чӣ хулоса бароварӣ мекунем. Аввалин чиз, индекси тарсу тама. Барои чӣ лозим аст индекси тарсу тама? Агар мо аз соли 2023 ки дар CoinMarketCap аст то замони имрӯза нигоҳ кунем, индекси тарсу тамо ҳамон замоне сурх мешавад ки яъне айни ҳол 10 аст. маънои калимаи 10 ин сил нест, трах мега бениҳоят тарси зиёд. ин маънои онро дорад ки аксарияти мардум аз тарс активҳои худро фурӯхта аз бозор хориҷ шуда истодаанд. ин кадом ҳолатда мешавад? Ҳолате ки нархи биткоин қариб ки ба монанди максималӣ ба поён мехамад. Дар ҳамун ҳолат мардум метарсанд, аз ин бозор мебароянд. ва чӣ хеле ки мебинем, ман дар рӯзи 15 ё ин ки 16 марти 2025 навор карда будам ки дар ҳамон замонҳо низ як маротиба индекси тарсу тама ба 15 фаромадагӣ буд. хоб аз ҳамон рӯзе ки навор кардем ба болоравӣ шурӯъ кардак ва то моҳи гузашта биткоин аз $75000 то $126000 қимат шуд. Яъне аз ҳамон лаҳзае ки индекси тарсу тама сурх шуд, яъне тарси ниҳоят дар фаромад ва баъдан боло рафт. ва ин имконият медиҳад айни ҳол ҳамин индекс ки гуфта мешавад ки шаҳодат медиҳад ки метавонад биткоин аз ҳамин ҷо шурӯъ карда ба болоравӣ оғоз кунад. Дар сайти CoinGlass ҳам индекси тарсу тама ба 12 фаромадагӣ аст ки дар ин ҷо низ ҳамон лаҳзаҳое мефарояд ки биткоин нархи минималии худро нишон медиҳад ва баъди ин гуна фаромадан биткоин як бора ба боло шурӯъ мекунад. Но мо ҳоло инро хулосабарорӣ карда наметавонем ки аз ҳамин рӯз биткоин қимат мешавад, мо бояд бихарем. баъзе инсонҳое буданд замоне ки нархи биткоин $126000 шид, мегуфтанд ки кошке дар вақти $1 будан мо иро харидорӣ мекардем, ё ин ки кошке дар вақти $50000 будан харидорӣ мекардем, ё кошке дар вақти $70000 харидорӣ мекардем. вақте ки ба 26 расид, дар ин вақт мефурӯхтем, мегуфтанд. акнун ҳамон гуна инсонҳо дар куҷо ҳастанд ва бояд шурӯъ кунанд ба сармоягузорӣ, на ба 100% маблағи худ, балки ба 20 ва 30% маблағи худро метавонанд дар ин ҷо сармоягузорӣ кунанд. ҳоло ман аз биткоин дида таваҷҷӯҳам зиёдтар ба эфир аст. Барои чӣ? Замоне ки ҳудуди нархи эфир дар $1500-1700 буд, ман барои мардум бисёр вақт эълон мекардам ки эфир харидорӣ намоед, чунки метавонад якбора аз 100% зиёдтар қимат шавад. Масалан, агар шахсоне ки дар замонҳое ки $170000 буданд, ё ин ки дар замони $150000 буданд харидорӣ мекарданд агар эфирро, ва ин вақт маблағи онҳо то ҳудуди максимале ки рафт, яъне 230 то 250% зиёд мешуд. барои чӣ эфир? Барои он ки дигар алткоинҳоро ба назар намегирам эфирро. эфир низ яке аз капитализатсияҳои калонтарин баъди биткоин дорад ки имконияти нестшавии ин қариб ки фоизи кам дорад. ба ҳамин хотир эфирро ман пешниҳод карда будам. агарчанде касоне ки ба ин чанг зананд, фоизи пули зиёд ба даст намебиёранд, но плюсиш дар он аст ки маблағҳои худро низ аз даст намедиҳанд. яъне чӣ қадаре ки шанси фоида зиёд бошад, ҳамон қадар низ шанси аз даст додани маблағ низ зиёд мешавад. дар ин ҳолат ба ҳамин хотир касоне ки бо эфир кор мекарданд, шанси аз даст додани маблағашон кам буд, чунки капитализатсияи бениҳоят калон дорад. хоб акнун ва ҳоло бошад низ ҳамин эфир рӯ ба сӯи
арзоншавӣ рафта истодааст, чӣ гунае ки дар вақтҳои пешина ба поён хамида буд ва инчунин боз нархаш арзон шуда истодааст ва метавонад то куҷо арзон шавад. ҳоло барои шумо нишон медиҳем якчанд айни ҳол аз пик, яъне аз баландтарин қиматаш то ин замон тақрибан 47-50% нархи худро аз даст додагӣ аст. хоб ва ин метавонад агар мисли сикли пешина фарояд то ҳудуди ҳатто ки аз ҳудуди пештара низ поён фарояд то ҳудуди 60-66-70%, ки ин наздики $1400 $1600 аст. хоб ва метавонад то ин ҷо нафарояд, балки аз ҳамин ҷое ки ҳаст якбора ба тарафи боло ба $5,000-6,000 қимат шавад. Ин гуна вариантҳо ҳам вуҷуд дорад. мо ҳамаи инҳоро аввалан ба назар мегирем, баъдан тавсия медиҳем ки кадомро истифода баред. барои чӣ эфир мо замонҳои пеш гуфтем, агар ҳамон замон касе ки бо миқдори 100 000 сомон харидорӣ мекард ва тақрибан 250-230%, яъне ки фоида ба даст оварда буд, ва касоне ки аз нархи қимат ҳоло дар нархи $4000 ё ин ки $4500 харидорӣ карданд, онҳо бошад чикор карданд, аллакай 50% маблағи худро аз даст доданд, барое ки дар вақти қимати калонтарин харидагӣ ҳастанд. ин шахсҳо метавонанд барои айдаст надодани маблағ фақат чӣ корро анҷом диҳанд? сабр мекунанд то замоне ки қимат мешавад, баъдан мефурӯшанд. аммо касоне ки мехоҳанд ки харидорӣ кунанд, метавонанд айни ҳол тақрибан якчанд фоизи маблағи худ бо якчанд фоизи маблағи худро истифода баранд. агар ки шахсе ки масалан гӯем ки $10,000 дошта бошад барои сармоягузорӣ кардан, метавонад $2,500 эфир харидорӣ кунад, хоб ва сабр кунад ки нарх поёнтар шавад ва боз $2,500 дигар илова кунад ва сабр кунад ки боз поёнтар рафта боз илова кунад, яъне то ҳамон замоне ки нарх аз $1000 то ҳудуди $1000 поён мешавад, харидорӣ кунад ва дар ин сурат харидории миёнаи нархи он тақрибан мешавад $1400 $1500, ки ин баъдан метавонад дар сикли оянда якбора 200-250% гӯем ки фоида ба даст биёрад. аммо барои чӣ намегӯям ки сабр кунед, баъди оне ки $1400 шуд ҳамаи маблағро харидорӣ кунед ё ин ки $1000 шуд. сабаб дар он аст ки имконият дорад ки аз ҳамин ҷо нарх ба боло барояд, дигар поён нашавад. дар ин маврид шумо фоида ба даст намебиёред. хоб агар аз ҳамин ҷо нарх боло равад, шумо фоида ба даст намебиред. ба ҳамин хотир агар ки ба 20-25% маблағро истифода баред, аз ҳамин ҷо ҳам боло равад, шумо фоида ба даст мебиёред. ба ин хотир аст ва барои ҳеҷ кас тавсия наметиҳам ки дар ҳамин соҳа, яъне ки фьючерс истифода барад, ба хотире ки айни ҳол як бозоре ҳаст ки касе ки дар дохили бозор бошад худаш мефаҳмад ки чӣ хел манипулятсия зиёд мекунанд ва аз ҳисоби манипулятсияи зиёд чӣ гуна маблағҳои мардумро ликвидатсия карда истоданд. агар ки донед ба зудӣ тақрибан $20 миллиард мардумро ликвидатсия карда буданд. ба ҳамин хотир аст ҳеҷ касро дар ин соҳа тавсия намекунам. касоне ки мехоҳанд инвеститсия кунанд, яъне сармоягузорӣ кунанд, аммо маълумот дар бораи криптовалюта надоранд, метавонед муроҷиат кунед. мо барои шумо дар ин масъала кӯмак хоҳем кард. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.